даври панҷуми лигаи олии кишвар ба анҷом расид. Дар ин давр се вохӯрии дастаҳои вилояти Суғд дар варзишгоҳи бисолагии истиқлолияти Тоҷикистон воқеъ дар шаҳри Хуҷанди вилояти Суғд баргузор гардиданд. Дар ин давр дастаи парвози фурудгоҳи байналмилалии Хуҷанд тими Равшани Кулобро қабул намуд. Дидори ин дастаҳо ҷолибу тамошобоб ҷараён гирифт. Дар қисми аввали бозӣ ва 41 дақиқаи қисми дуюми дидор кушодани ҳисоб ба бозингарони ҳарду даста муяссар нашуд. Дар дақиқаи 86-уми вохӯрӣ Муҳаммадалӣ Азизбеков туби ягонаи вохӯриро ба дарвозаи парвоз зад ва бозӣ бо ҳисоби 0-1 ба фоидаи Равшан ба анҷом расид. вохӯрии дастаҳои Хуҷанди Хуҷанд ва Регар Тадази Турсунзода низ дар ин давр дар ҳамин варзишгоҳ баргузор шуда бенатиҷа анҷом ёфт. Дар ин дидор бозингарони ҳарду даста якчанд имкониятҳои хуби голзаниро аз даст дода, аз ба даст овардани имтиёзҳо маҳрум гардиданд. Рақобати дастаҳои Хуҷанд ва Регар Тадас бе гол. дидори тимҳои Эсхата ва клуби варзишии Марказ Артиш низ дар шаҳри Хуҷанд ҷолибу дидани ҷараён гирифт. Дар дақиқаи 9-уми дидор Абдуалӣ Боронов голи аввали дасташро ба дарвозаи Эсхата зад. 4 дақиқа баъди оғози қисми дуюми бозӣ Ислом Исоқҷонов, легионери ӯзбекистонии дастаи клуби варзишии Марказ Артиш, голи дуюми дастаашро вориди дарвозаи Эсхата намуда ғолибияти тимашро таъмин намуд. Дар даври панҷуми лигаи олӣ вохӯрии дастаҳои Барқчӣ ва Истаравшан бо ҳисоби 2-1 ба фоидаи Барқчӣ, дидори дастаҳои Вахш ва Сардор бо ҳисоби 3-1 ба суди Вахш ва дидори Ҳосилоту Истиқлол бо ҳисоби 1-1 мусовӣ анҷом ёфтанд.